замони соҳиби истиқлолии мамлакат дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ вилояти Хартон қисмате аз роҳҳои маҳаллӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорону сокинони ватандӯст таъмиру мунфаш гардонида шудааст. тибқи иттилои масъулин дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия дар маҷмӯъ 227,6 километр роҳ мавҷуд аст, ки аз ин 45,5 километр дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва 182,1 километр роҳи маҳаллӣ мебошад. бояд гуфт ки давоми соли ҷорӣ таъмир ва мунфашгардонии 15 километр роҳ ба нақша гирифта шуда, аллакай дар 3,5 километр роҳи маҳаллӣ раванди мунфашсозӣ идома дорад. бо мақсади сазовори истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар асоси нақша чорабиниҳои мақоми ҷокимаи давлатии ноҳия корҳои ободонии вусъати тоза пайдо мекунанд, махсусан дар самти таъмиру азнавсозии роҳҳо ва як лух асфалтпӯш кардани роҳҳо низ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад ва тибқи нақша чорабиниҳои мақоми ҷокимаи давлатии ноҳия дар соли ҷорӣ тасмим гирифта шудааст, ки зиёда аз 15 километр роҳҳои маҳаллӣ як лух асфалтпӯш карда шаванд ва зиёда аз 30 километр роҳҳои дохили ноҳия таъмиру азнавсозӣ карда шаванд. бояд зикр намуд, ки қисми аз роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаи ноҳия ба таъмир ниёз дошта, имрӯзҳо бо иқдоми шахсони саховатпеша ва соҳибкорони ватандӯст дастаҷамона роҳҳои деҳаву маҳалла ва кӯчаҳо мунфаш гардонида мешаванд, ки рафту омади воситаҳои нақлиёт ба маротиб осон мегардад. бо ташаббуси соҳибкорони ин деҳа дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов ташаббусро ба даст гирифта роҳи байни деҳаи Баҳористон байни деҳаи Навдиро бо ташаббуси ҳамин мардуми деҳат ва соҳибкорони иқдоми некра пеш бурда истем. албатта ин ободӣ кори хуб аст. аз рӯи мушоҳидаҳо дар кори мунфашгардонии ин қисмати роҳи байни деҳаҳо бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ва ҷалби мутахассисон кор бо сифати баланд ҷараён дорад. ҳамчунин дар дораи корҳои ободонӣ барои беҳтар кардани симои махсусан деҳот чароғонкунӣ низ дар назар дошта шудааст ва ин корҳо ҳам низ дар дигар ҷамоатҳо идома дорад ва имрӯз чӣ хеле ки мо медонем дар деҳаи себдараи ҷамоати деҳоти Хуррамдиёр аллакай ба масофаи тахминан 3 километр роҳҳо як лух асфалтпӯш карда мешавад ва дар онда дар назар аст, ки ҳамин роҳ бо дастгирии саҳми маҳал соҳибкорон чароғон карда шавад. бояд зикр намуд, ки баъди пурра мунфашгардонии роҳ дар дораи корҳои ободонӣ сокинони маҳал ният доранд ҳар ду канори роҳро чароғон намуда роҳи пиёдагарди ду деҳаро низ бунёд намоянд.